Ассалому алейкум бародарони азиз. Ҷонос тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай. 3 дона автомобил Opel. Мотоциклои ами 2023 навро. Уже билет почти айним гузашт. Метонед ки машина худша қабул кунед, метонед пулша қабул кунед. Пешаки ҳаматонда раҳмат. Инамиҷа канали ма акаҷонос. Шароит дошта бошем, билет бигиред, шароит надошта бошем, я тала, я комментарий аз шумо. Сарбаланд хонобод бошед. Ассалому алейкум бародарони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. Бародарҷоно дар кичое ки бошен, соҳ саломат бошен, сарбаланд хонобод бошен. Дар канали ма бозии арзона рафтесан, нархи билет 250 рубл. Я лайк ҳам мезанем бародарҷонос, тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай, чӣ хабарай. 130 дона приз дорем, 3 дона автомобил Opel. 2 мотоциклои ами 2023 навромада, нав пачка салафан, бо 3 тай дига телевизор, бо 1000 сомона саркара то 100 сомонора ҳам хеле призо дорем. Нархи билет 250 рубл. Уже билет почти айним гузашт, ҳамаги 4500 дона билет ай. Бародарҷон, инами охири видеоро машинаро тамошо кунед. Яктанимтаи билетҳоро бегирем, бародарҷон, вақти худмонро месанҷем. Ҷои машина метонем пул дода, ҷои мотоциклро метонем пул дода. Ба ҳамин хотир бародарҷон, метонед ки машина худша қабул кунед, метонед пулша қабул кунед. пешаки ҳаматонда раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайк, барои подписатсия, барои билетгиритон, ҳаматонда раҳмати калон. ҳамин призо насиби шумо гардона бародарҷоно. Инамиҷа канали ма акаҷоно, бидороем подписатсия кунед, шароит дошта бошем, билет бигиред, шароит надошта бошем, я тала, я комментарий аз шумо. Сарбаланд хонобод бошед.